8 сентябр рӯзи байналмилалии савод аст. имсол ин сана ба шароите рост омадааст ки волидон фарзандони худро бо ҳарос барои саводомӯзӣ гусел мекунанд. маска қатъи май мекунем. Эҳтиёҷшонам дар пуру касали ганда. Хавотир мешем чикор кунем, хай нахонадам намеша. мақомоти маорифи тоҷикистон мегӯянд бемории ҳамагир ба саводнокии мардум дар тоҷикистон бетаъсир намемонад. як пажӯҳиши ахир дар тоҷикистон нишон додааст ки вазъи саводнокӣ дар макотиби кишвар дар муқоиса бо чанд соли пеш беҳтар шудааст. имрӯз метавон бо ифтихор гуфтанд ки сатҳи дониш, сатҳи ҷаҳонбинӣ, сатҳи фаҳмиши кӯдакону хонандагону донишҷӯён дар сатҳи боло, дар сатҳи бештар аз 90% қарор дорад. аммо бархе аз таҳлилгарон аз сатҳи саводнокӣ дар кишвар норозигӣ мекунанд ва ба ин боваранд ки низоми маориф ба ислоҳот ниёз дорад. бояд низоми маориф ё ба ислоҳ низоми таҳсилотро аз инҳисори давлатӣ берун кард. ба мактабҳои хусусӣ, ба донишгоҳҳои хусусӣ бояд иҷозат дод то дар низоми донишомӯзӣ рақобат ба вуҷуд биёяд. волидон ва донишҷӯёни донишгоҳҳо низ дар мавриди дастрасӣ ба таълими босифат назарҳои мухталиф доранд. шаҳри хуҷанд дар центраш зиндагӣ мекунам, лицеи осмӣ. шароиташ хуб буд, лекин масалан дар мактабҳои миёнаи олӣ бошад дигар, масалан ба фикрам ва ҳошом кам. бархе аз донишмандон ба ин фикранд ки дар асри 21 набояд чинаки саводнокӣ танҳо хондану навиштан бошад, балки меъёрҳои муҳими дигар ки барои омода кардани як инсон ба ҳаёт муҳим аст ба назар гирифта шавад. дар вазорати маориф ва илм гуфтанд ҳамакнун онҳо зимни муайян намудани сатҳи дониши хонандагон талаботҳои навро ба назар мегиранд. бачаи ҳозир гуфтем бо технологияи ҳозира замон, бо забонҳои хориҷӣ аз наздик шинос аст, бо тахтаи электронию компютер дигар воситаҳои нави техникӣ кор карда метавонад. мақомот мегӯянд ба саводомӯзии калонсолон низ таваҷҷӯҳи бештар медиҳанд ва дар ҳамкорӣ бо дигар идораҳо талош мекунанд ин қишри ҷомеаро низ ба домнишомӯзӣ фаро гиранд. ҳарчанд вазорати маориф пешравиҳо дар низоми таълимро тавсиф мекунад, коршиносон мегӯянд сатҳу сифати дониши аҳолӣ дар кишвар назар ба солҳои шӯравӣ хеле поин рафтааст ва камбизоативу муҳоҷирати меҳнатиро аз омилҳои асосии он меҳисобанд. бо ин ҳама бино ба иттилои вазорати маориф соли гузашта дар кишвар беш аз 200 мактаби нав сохта шуда, зиёда аз 120 хонанда аз мактабҳои кишвар дар озмунҳои байналмилалӣ соҳиби медали нуқра ва тилло шуданд.